дигаронро битаркуни хуб аст ку? ӯ боз чӣ гуфт? дигар маълумот надод, вале ман онро ба бачаҳо равон кардам. акнун дер шудад, чунки тир аз камон парид. мо медонем ки чӣ тавр онро боз дорем. ту ғам махӯр. он зан дар куҷо зиндагӣ мекунад? дар меҳмонхона. дар телефони ман суроғаи ӯ ҳаст. ёфтам қумандон. оҳиста, ин бозича нест, бомбаи ҳақиқист. чӣ гуфт? гуфт ки ҳамла мекунанд, вале намедонад ки ба куҷо. ту ба куҷо? бо он хабарнигор суҳбат мекунам. явоз бо диққат бош, ба он зан зарар нарасон. ҷасадашро мехоҳед? хавотир нашавед, як лухт меорам. явоз хавотир нашавед. قماندان او در اینجا هم نیست. خوب فیضلا، میتوانید برگردید. خوب شد است قماندان. برمیگردیم. падар, оташро наёфтанд? ҳама ҷоро хабар гирифтанд? назли, духтарам, ман қавл дода будам. ҳар чизе ки аз дастам омад кардам. нест. ба тақдир тан деҳ. ӯ оташ набудааст. ин албатта табиист ки дар бораи ӯ фикр мекунӣ, ӯро мебинӣ. шумо ҳақед падар. кор аз ҳад гузашт. ба фикрам ман бояд бо гуфтаи шумо кор кунам. инҷо ман нафас кашида наметавонам. ба фикрам аз инҷо рафтани ман ба фоидаи кор мешавад. майлаш духтарам, ҳар куҷое ки хоҳӣ рав, вале зиёд фикр накун. хоҳиш мекунам. ман дар донишгоҳ як дугона доштам, ғамза. ӯ меҳмонхона дорад. ҳамин субҳ ба ман занг зад. гуфт ки биё ҳамроҳ кор мекунем. шояд як каме аз фикрҳо дур шавам ва асабҳоямро ором кунам. ҳам тағйири иқлим шояд ба ман фоида кунад. майлаш, ҳар чизе ки хоҳӣ. ман чиптаи туро харидорӣ мекунам. туро ба истгоҳи автобус мебарам. не лозим нест падар. худам меравам. пешакӣ занг мезанам. аслан як ҳафта ба ман кифоя аст. ҳар рӯз ба шумо занг мезанам. майл аст духтарҷон. ман танҳо туро хушҳол дидан мехоҳам. духтари ҷонам. модар, қурбонатон шавам. султони модарони дунё чӣ тавр ҳастед? ман ҳам хубам модарҷон, ба худо шукр хубам. модарҷон, ман шуморо сахт пазмон шудам, қасам мехӯрам. дигарон чӣ тавр ҳастанд? янгаҳоям, ҷиянонам ҳама хубанд? о, дастони ҳамаатонро мебусам. аз номи ман салом расонед. модарҷони азиз гӯш кунед. ҳар чӣ зудтар ба автобус нишаста ба назди писаратон оед. ман ба шумо як сюрприз дорам. биёед, мефаҳмед? рӯзи якшанбе ба автобус нишаста баробар оед. ҳамин ки назди изгоҳ омадед, дарҳол ба ман занг занед. майлаш, хайр, хуш монед. ҳа, ба домодамон сафед салом расонед.